азизони дил, бисёр аламовар аст. кӯшиш мекунем актёр пайдо кунем, аммо актёр пайдо карда наметавонем. ассалому алайкум, шабатон хуш бошад. барои мо аз хориҷ баромаданд ва гуфтанд ки фавран шумо бояд дар як филми ҷаҳонӣ иштирок кунед. кадом филм? худи ҳозир ман мегузарам. қисми якаш баромада буд, қисми душ ва қисми се акнун сабт мешавад. Ваша задача спасти будущее человечества! 2, 1. Систему сломали! Артерия, связывающая Землю и Луну, была перерезана. Блуждающая Земля 2. Последняя надежда. Выживание всего человечества зависит от 10 тысяч двигателей и смелости одного человека. Раз, два. Папа, луна зажглась! Третий двигатель взорвался. Луна летит прямо на нас. Что нам теперь, ждать смерти, да? Космическая станция упала. Повторяю. Станция упала. Это просто выдумки, все как обычно. Вон снег идет. Я покажу вам. В другом мире мы обретем бессмертие! Ты испортил мой букет! Говорил! Теперь нам точно крышка, чувак! Луна падает! Блуждающая Земля 2. Внимание, внимание! Всем выжившим! Луна пересекает предел Роша. Столкновение с Землей ожидается через 3 дня. Внимание, внимание! қисса кӯтоҳ ним сол сиёмка мешавад бурун аз кишвар. баъд ин тараф фикр кардем, чун порча аз филммон мондааст, филме ки дар киштӣ сабт дорем. ҳоло мо бояд малайзия сафар кунем ва ҷазира, барои ҷазира обам хунук шуд. ҳанӯз мо сиёмка дорем, дар ҳамин хунукӣ ҳам сиёмка дорем. ва ташаккур ба зан дӯстонамон ки дар ҳар душвориҳо ва паҳлӯ меистанд ва чун дӯстам ба монанди даст аст. Ин даст ки зураш омад, ҳар чиро ки бардошт вазнинӣ шуд, дар ҳол дасти чап фавран ҳамроҳ мешавад, нагуфта. қисса кӯтоҳ, мо хостем ин филм иштирок кунем, аммо дидем ки дигар наметавонем. филми худамон қисман мондааст ва гапзанон омад ба ҷое расид ки бояд гуфтанд мо ришамонро ва мӯи сарамонро бигирем ва баъдан бибинем ки бисёр чиҳо дуруст наомад. агар ҳамин филм монад бо мондан мегиранд. ба ин хотир як рӯз дар байн танаффус кардему, рӯзи ду гуфтем на, мутаассифона наметавонем. аммо нахостам ҳамтор не бигӯям, чунки маошаш хеле хуб буд, хеле пули як хона буд. намедонам киро пешниҳод кунам, чун фақат актёр лозим нест, бояд биҷангад. бар ман мегӯянд ту бахилӣ накун, фалониро фалони. актёрҳои мо бечораҳо ҳама фақат дар маишат ҳастанд. ягонташ толори варзишӣ нарафтааст ва надидем ки ягон нави варзишира, ягон намуди варзишира онҳо тамрин кунанд ё чизе бошанд. ва дуввумаш ин ки ин бечора фақат дар ролҳои красавчикӣ бозӣ кардаанд. ҳам нақшҳое ки масалан фақат ҳами любов бошад. ман талхшон мегӯям талх то шави ширин. бисёриш дӯстонам ҳастанд. ман бисёр мехоҳам ки тоҷикистон муаррифӣ кунад, ягон нафар ба ҷои ман равон кунам. худи ҳозир ҳамин навис дорам, намедонам киро пешниҳод кунам. барои ӯ актёр, донед, агар актёрҳо ҳама тарафа ҳастанд, варзишгар ҳастанд, дасту по зада тавонад, ҷанг тавонад, чун филми ҷаҳонӣ аст. бинобар надонистам ва мехоҳам дар ҳамин ҷо тавсия диҳам актёрҳои моро тоҷикистон, ду чизи муҳим аст. варзиш кунед бародарон, варзиш кунед ва дуввумаш ин ки чӣ, забон омӯзед. ман бисёр азоб мекашидам дар ҳамин забон. хай гоҳ нақшаҳое меомад ки мо бояд форсӣ ҳарф занем, ҳамин тавр меафтид. агар ки як бор даричаи ҷаҳонӣ кушода шавад, бовар кунед, ба ман занг задан, хат канда шуд. агар як бор даричаи ҷаҳон барои шумо кушода шавад, ба монанди мо ҳар рӯз дигар ҳар филм даъват кардан мегирад, ин тараф он тараф. ёд дорам, ман ҳатто ҳамин Испания ҳам як лоиҳа пешниҳод шуда буд.
дар нақши ваи форс буд, ман натавонистам рав аз бас ки мо корамон монд ва ман вақтамро намехоҳам забономӯзиам кунам, чун ман намехоҳам актёр шудан. ман чун ҳар куҷое ки рафтем ба хотири чӣ, ба хотири таҷруба бигирем. мо дӯст медорем филм бардорем, на он ки дар филм бозӣ кунем. ба ин хотир мо ҳамаашро ҳамин бовар кунед бародаро, ман аз рӯи таъриф намегӯям, як лаҳза фурсат мебам мерам тамрин мекунам. Ин гуна вай гуна ҳама намуди чиз. ҳамин сабаб шуд ки ҳатто дар қатори каскадёрҳои байналмилалӣ ҳам ворид шудем, оид ба шамшерзаниву дигару дигар. худоро шукр хело хуб ҳастем мо мардум ҳамин командаи тоҷикоро гӯям, Тоҷикистон аз баъзан ном нагирем, кишварҳо хело пеш ҳастем ва метавонем ҳар саҳнаҳое ки ҷангӣ аст ба монанди ҳамин ҷаҳонӣ голливудӣ гузорем. ба ин хотир бародаро машқ кунед. ана ҳамин ҳозир актёр дар кор, ман бояд хориҷа пешниҳод кунам, намедонам киро пешниҳод кунам, намедонам киро пешниҳод кунем. ҳама фақат ҳамин чи маишат ба додагӣ, фақат ҳамин бозӣ роли вай бошад. Машқ кунед, тамрин кунед, барои худтон азоб кашед. то азоб накашед шумо роҳат намебинед, то азоб накашед шумо ҷаҳонӣ шудан наметавонед. як симо нақш намебозад. ман зебо нестам, аммо бубинед ки ҳаст талабот. ба ин хотир фақат симо рол намебозад. машқ кунед ҳама тарафа, дар филм чиҳо аст ҳамашро тамрин кунед то ки бозори ҷаҳонӣ буроед. барои мавлоно мегӯд ҳар касеро баҳри коре сохтанд, дар дили ӯ меҳри ӯро дохтанд. ҳар яктон ба як кор, ба як ҳунар метавонем ки Тоҷикистонро маъриф кунем. ана нест озир киро равон кунем намедонем, дар фикр ҳастем. худо нигаҳбонатон. шояд ҳамин рад кардани мо ҳам беҳикмат набошад, чун худо худаш медонад, шояд беҳикмат набошад. бо аз ин хубтару зуртар мотия, зеро ин бисёр як таҷрибаи бузург мешуд барои мо, боз бозори ҷаҳонӣ бо дигари дигар. аммо хай бояд аз баъзан чизҳои бузург даст кашид то бузургтарашро парвардигор барои шумо диҳад. худо мо шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад. ҳанӯз филми мо